Assalomu alaykum dostoni aziz, xush omadid ba kanali Sadoi Sayyod. Dar videoi imrozai mo boshad, boz yake az xonahoi furushi, xona qaror dorad dar Nosiri Xisrav, dar nazdiki 44 chashma az xonaro faqat favri furukhta meshavad. Xona boshad az 4 hujrai borad, az zamini nazdi havli gash boshad 12 сутиқ аз хонаро чӣ хеле ки дида истодаед дар видеонавори мо хеле дар ҳолати хуб қарор дорад. Хона бошад документ об свет ҳама тарафа сад поиз гуфтагӣ аст. Дар хона ягон мушкили нест дӯстон. Нархаш бошад 220 ҳазор сомони тоҷикӣ гуфтагӣ ҳаст. Касоне ки харидори аниқ бошад боз ҳам арзонтар карда мешавад. Марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумост. Дӯстон, метавонед занг зада маълумоти бештарро аз худи соҳибхона дастрас намоед. Дӯстон, дастгирии мо ҳам фаромӯш накунед. Аз шумо бошад танҳо як лайку подписатса кардан аст. Аз мо бошад ҳатман видеоҳои навро интизор бошед.